Ина бародароҷон, мо ҳами плитара мечтара ана ремонт кардистем. салом дӯстони азиз, чӣ қадре ки дидестем переключатели мечта инами плитара мо дар ремонт овардагиан. Ана якта тен задем ва дидем ки переключателишам кам буди дуро мечта. Ана нигоҳ кунен, ҳами переключателу ду намуд меша. Ира як савдогар овард, ай худаш ҳам переключател дошт, ҳам мисол тен. Гуфтак бин ай ҳардаш чӣ дар дора. Дидем ки ҳам переключател ҷазирай, ҳам мисол ана тенаш. Анака ман рафт ай переключателои худам назадаму ай худаш ки мефурӯхтай задем. Анака нигоҳ кунед бародарҷон, ҳами контактҳо даунбаншон якта слаби дора. Слабиш инамияй. Нигоҳ кунед ман мешканамаш. Ана барои чӣ мешканам? Бародарҷон, барои чӣ мешканам? Ана барои чӣ ки ҳами метона слабияй мая роҳ дора. Роҳ шака просто шумоам дастгирӣ кунед, лайк, комментария. Иншолло рӯзои наздик бо метавонам бифаҳмонамтон ки дар ҷои секретай ҳар як усто худаш да мисол чизои секрети худша дора бародарҷон. Ана мисол ака бинем ки дастгириҳо бисёр шава, ана ранги просмотрои мисол хай хуб шава, комментария мнениётон аниса, иншолло ҳами сирора постепенно мегум. Дидем нава шикастам. Барои вақте ки ин слабия даунбаншон мечаспа, учочки светат мепартоя. Ҳамия бо хабар бошед. Ана ман ҳамира мисол мечаспонам ба ҳами састаями. Не. Алейкум бародар. Хат ҳамия мечаспонему. Тамошо карданам гирем. Хело наз меша. Соединениша нишон метим. Чӣ подключат меша. Анака нигоҳ кунед бачаҳо. Ина снимат кардам. Ё камерама камтар пештар кунам бо шуртова. Ина. Хуб. Анака нигоҳ кунед. Ина диди хичам кандагӣ будай. Вақташда мумкин пеши мо оварда будай, диден? Ина. Диден? Ина якта шикастагӣ ҳам истифода буде, серона мешикастагӣ. Нишон хе. Омад яка. Майла каш. Анака нигоҳ кунед бачаҳо, ма ҳам ба шумо тарзи пайвастшам нишон метиҳам. ҳами ролики мо пурра мешава. Самарези кош. Хуб. Ина сахт мекунем. Якта. Ина дуюм. Хуб, ина часпондем. Чӣ? Не, киё. Анака нигоҳ кунед. Диден? 4 даиҷа дора, 4 даиҷа. Ина нигоҳ кунед. Яй шинурай 220. Ина овардам ятша пайваст кардам. Якта димаш диден? Диден сими лампочка хатя. Ина диде ай пара, ами тоқа. И лампочка боди хат бошад. Ё бехшурутар фаҳмонамтон нигоҳ кунед. Айни шнур боятай дига. Ина диден лампочка пайвастай, ина лампочка худаш. Ина мебинем даиҷа пайвастш мекунем. Ай ҳардаш кофиятша. Ана лампочка мемона. Диде и сими лампочка, ини айса охир. Ина лампочка мисол меёрем дар ҳами ҷош медонем. Лампочка тайёр. Анака мегузарем ба қисми симои дар тен пайваст. Нигоҳ кунед. Ина якум, дуюм, сеюм. 1, 2, 3. Анака нигоҳ кунед. ина якума пайваст кардам. Ина диден?
Yakındaki jo paylaşıyor. Yine mobayni şişe yakın. Ana dayım ne gokne. Ana idi ta diye даже fark nadura joşuna ki joda mezani. Ina demo misomyorum da iyice mezanım. İyi fakat an glavon şaputorna ka. Marama da ka. Masalan çi şakajon Alisosa. Ne. Hem xeli şadorum akajon. Ва подземни устой палисоса я бор ҳамуҷа мерен. Бале. Амуҷа сета усто накаҷон хе намедонам. Так ина сеимҷиди ау пара задам. Ина сарх. Ина сеимине. Бари лампочкае ки пайваст кардем. Ина бачо ана ҳами полни сим тайёр шид. Озим мо ба шумо бо дириша нишон метам. Ина дириш чихе пайваст. Я бор дига мефаҳмонам. Ина омада та. Якташ ина цвети сирх. Дайҷа, ай шинур. Ина иш сафедай. Сафедиш омад. Қад як сими лампочка пайвастай. Диден, қад як сими лампочка. Ана диимиш мебиёд дайҷа. Ай сими лампочка. 220 уже кориш буд шид. Ана ка тенда мегзарем. Ина тен, ина омад як. Ина сафед, ина д. Ина сирх сеимай. Диден? Як, д, се. Нам қа кор.